Мурчача буку. Ака. Ӯ хом шуда наметавонад. Метавонам. Инами камтар майда. Ин буку, ин ғайбоғадор румолам наместа. Ака. Э, мо хушбахт. Ака шумро. Худо наёфтем. Оли чашмо модар дила махаб. Ман шумо чор сум қатӣ ман надестам, мо фаҳмид сум қатӣ. Ака шумро ягона одаме буда ки не, на абурам кофта сашаша мурчаҷа буку ба номи Аллоҳ. Телефон қатиам кофтеса. Медонем чанд сум буд? 10 дирам. Пул нест, муҳим. Ака, совместный сурат надорем ку. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Имрӯз садои маро аз Қурған мешунавем. Ви хай қариг омадӣ, чӣ кора мекунам? Бахшиста, ина мо Қирған омадем, дӯстони азиз, сабти кино. Ҳаматон савол медодем, то имрӯза ма хаб будам, ба хотире ки аниқ гуфта наметавонистам. Да, ина дидед, ба мошин рафтам, мо пиёда рафтестем. Чиз, ай Душанбе за рулём омадам, монда шудам, гуфтум бехай қадам бизанам ё ба мошин хонаи дигар рафтесам. Мо ду-се ҷода съёмка мекунем кудами Қирған. Хулас, ба мо барои кор рӯзҳои наздик қисми бисту як, якбора ду серия, агар ай пеш худам гап назанам, як ҳафта пас мебурояд. Интизор бошед ба мо барори кор, сторисҳои моро аз Қирған мунтазир бошед. Оинаи машҳури мо. Майли, холаҷон. О, ҳавлии падара ёд кардам. 2 сол шуд ман дар ҳамин оина худма видео мекунам, сурат мегирам. Мурчача, мурчача, наметовӣ, натофтаси, дури бади читарӣ сарта мегӯм. Бовар кунед, сад кунӣ накунӣ, боду ҳавои деҳот бо бахичай. Хай, камтара хунука нисбати шаҳру, лекин боду ҳавои тозаи форам дар ҳами, бигем, дар ҳами вақт, дар ҳами хунукӣ мардуми деҳот меҳнаткаш ки ҳастанд, ай қафои коруборшон, яке ба пахтачинӣ, дигарака. Ассалому алайкум, ишчаи тамом инам хеле, короче, ҳама ба кору бори худшон. Хулас, айпаи ризқу рӯзии зиндагӣ. Пас пас гап задам, изо кашидам, нигоҳ кардесабдам, изо кашидам. Мебинед, ҳама кишту кор дадралой мезадем озин. Дӯстони азизи ма, ассалому алайкум! Иншолло, ҳама каса сиҳату саломат ҳастен. Хай, кӣ мега, ки ма куҷо рафтесам? Ай образа маълум неста, ки ма куҷо рафтесам? Чизона биёбен, куҷо рафтесам? Чӣ хеле ки медонед, ма уже сеюм бора картаи Тинькоффа реклама кестам ва ягон кас шикоят накардай. Ва марам медонам, ки 90% подписчикои ма берунаи ватанаи ғарибидан кор мекунанд ва сумхона роҳӣ кардан бисёр мушкилиҳоай. Ба картаи Тинькофф мушкилӣ нест. Ҳозир ман шумода мефаҳмонам. Картаи Тинькофф Блека метавонад шаҳрвандои хориҷӣ низ дастрас кунад. Бо он шумо метавонед маблағро бе комиссия ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва дигар кишварҳои Иттиҳодҳои давлати мустақил интиқол диҳед. Картаи Тинькоффа ба дизайнерҳои навш аз ссылкае, ки дар описания мондагӣ, метавонед бидуроен, дархост кунед. Карта ба саросари Русия ба шумо ройгон расонида мешавад ва шумо метавонед аз тамоми бартариҳои он истифода баред. Имконияти анҷом додани интиқоли фаврӣ то 20 000 рубл дар як моҳ бе комиссия ба Қирғизистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Армения бо рақами телефон тавассути барнома. Шумо фавран мебинед, ки чӣ қадар маблағ бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ ба қабулкунанда меояд. Қабулкунанда метавонад фавран пулро бе рафтан ба бонк истифода барад. Ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. Инчунин ба ин карта метавонед, ки маош гиред. Пули нақдро бе комиссия гиред то 500 000 рубл дар банкоматҳои Тинькофф, то 100 000 рубл дар дигар банкоматҳо, агар зиёда аз 3 000 рубл бошад. Ссылкае, ки ман дар описания мондагиам, метавонед, бачако, бидуроен. Шаш намудам хеле картай, любоиш ки ту дар маъқулай, заказ мекунӣ, меора, ба хонатона мерасона бе ягон сум. Доставкашам даже бесумай. Дастгирии шумо пешравии мо. Салам алейкум, как дела? Аҳо, маҳо, чётко, ҳама тинҷа.